Таваллуди Тоҷикистону ҷаҳонро аз студияи марказии Радиои Озодӣ пешниҳоди шумо мекунем. Ман Шаҳлои Гулхоҷа дар хидмати шумо азизон ҳастам. Салом. Нахуст муруре дорем ба сархати мавзӯи барнома имрӯз, 11 феврал. 46 нафар донишҷӯёни тоҷикро аз Вуҳани Чин ба ватан оварданд. Бархе ҳанӯз дар маркази хуруҷи вируси нав боқӣ мемонанд. Беш аз 800 нафар афроди аз Чин бозгашта зери назорати табибон буда, давоми 2 ҳафта давраи карантинии худро сипарӣ хоҳанд кард. Замин фақат барои пулдорҳост. Кормандони соҳаи буҷавӣ дар вилояти Хатлон аз он гиламанданд, ки солҳост наметавонанд соҳиби замин шаванд. Фақат ваъдаи холӣ, ваъдаи холӣ. Хай, ваъда, ваъда 1 сол, 2 сол, 5 сол боша. 2012, 2020 шид. Ва бозгашт ба хотири имтиёз. Ӯзбекистон донишҷӯёни худро аз Тоҷикистон ба ватан даъват дорад. Даҳо донишҷӯи тоҷик баъди як моҳи интизорӣ ниҳоят имрӯз аз Вуҳани Чин ба ватан расиданд. Онҳоро аз фурудгоҳ рост ба осоишгоҳе дар канори Душанбе интиқол доданд. Ду гурӯҳи табибон бо навбат ба муоинаи бистаришудаҳо машғул хоҳанд буд. Дар ҳамин ҳол Комиссияи миллии беҳдошти Чин дирӯз гузориш дод, ки шумораи фавтидагон аз вируси нав дар ин кишвар ба 1016 нафар ва теъдоди гирифторон ба 42638 кас баробар шуд. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Муллораҷаб Юсуфӣ ва Таҳмина Ҳакимова. Донишҷӯёни тоҷик, ки субҳи имрӯз аз шаҳри Вуҳани Чин, маркази пайдоиши вируси нав, ба Душанбе интиқол дода шуданд, инҷо пушти сари ман дар осоишгоҳи Харангони ноҳияи Варзоб бистарӣ ҳастанд. Ба гуфтаи масъулини Вазорати тандурустӣ, ин гурӯҳи донишҷӯён давоми 2 ҳафта зери назорати табибон хоҳанд буд ва давраи карантинии худро дар инҷо паси сар мекунанд. Дар он ҷо онҳо муддати 14 рӯз дар таҳти назорати табибон қарор дода мешаванд. Айни ҳол ҳаминро қайд намуданӣ ҳастам, ки дар байни 46 нафаре, ки ба ҷумҳурии мо интиқол дода шуд, нафарони гумонбар ба сирояти коронавирус нестанд. Ҳавопаймои ширкати Сомон Эйр соати 6 субҳи рӯзи 11 феврал дар фурудгоҳи низомии Айнӣ фуруд омад ва ҳудуди 46 нафар шаҳрвандон, аз ҷумла донишҷӯёни тоҷикро аз шаҳри Вуҳан баргардонд. Мақомоти Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯянд, ба ҷуз аз 46 нафаре, ки аз Чин баргардонда шуданд, инчунин 17 нафар аз кормандоне, ки ин донишҷӯёнро дар ин сафар ҳамроҳӣ мекарданд, низ давоми 2 ҳафта дар давраи карантинӣ сипарӣ хоҳанд кард. Ба мақсади пешгирии интиқоли вирус чӣ ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ва чӣ ба берун аз ҳудуди мана ин осоишгоҳ дар мавриди муайян гардидан, он нафароне ки хизматчиён, он кормандони тиббе, ки ба онҳо хизматрасонии тиббӣ ро ба роҳ мемонанд, онҳо низ муддати 14 рӯз дар ин карантин дар дохил нигоҳ дошта мешаванд ва ба берун намебароянд. Шаҳрвандони Тоҷикистон, ки қисми бештарашон донишҷӯён ҳастанд, баъди як моҳи хуруҷи бемории нав ё вируси корона дар шаҳри Вуҳани Чин ба Тоҷикистон баргардонда мешаванд. Қаблан донишҷӯёни тоҷик борҳо аз мақомоти тоҷик талаб карда буданд, ки онҳоро аз шаҳри Вуҳан берун баранд ва ё барои берун баромаданашон кӯмак кунанд, чун ҷонашон дар хатар аст. Тибқи маълумоти Вазорати тандурустии Тоҷикистон, то субҳи имрӯз 11 феврал беш аз 800 нафар афроди аз Чин бозгашта зери назорати табибон буда, давоми 2 ҳафта давраи карантинии худро сипарӣ хоҳанд кард. Муллораҷаб Юсуфӣ, Таҳмина Ҳакимова, осоишгоҳи Харангон, Озодӣ. Ҳамин ҳолу хабар расид, ки Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, ҳанӯз 10 нафар аз донишҷӯёни тоҷик дар Вуҳан монданд. 7 нафарашон бо сабаби доштани таби баланд аз сафар ба Душанбе баргардонида шуданд. 3 нафар донишҷӯ бо хоҳиши худ аз омадан ба ватан даст кашиданд. Шумораи дақиқи тоҷиконе, ки дар Чин ҳастанд, маълум нест. Оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон дар як соли 2019 дар бахши мудофиа 19 ҷиноятро ошкор кардаву 17 нафар ба ҷавобгарӣ кашида шудааст. Ин рақам имрӯз дар нишасти хабарии ниҳоди мазкур дар Душанбе садо дод. Тибқи омори пешниҳоднамудаи оҷонсӣ, ҳанӯз ҳам дар соҳаи беҳдошту маориф ҷиноятҳои коррупсионӣ бештар сабт мешаванд. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло дар бораи ҷиноят дар маҳбасҳо мегӯянд, ки низ аз фасодкорӣ орӣ набуданд. Оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон гуфт, 5 корманди зиндонҳои кишварро бо ҷурми гирифтани пора боздошт кардаанд. Ин нафарон барои иваз кардани низоми адои ҷазо дар дохили маҳбасҳо даст ба ҷиноят задаанд. Масъулини ин оҷонсӣ мегӯянд, нисбати ин зиндонбонҳо бар асоси 2 моддаи Кодекси ҷиноӣ парванда боз шуда, ба додгоҳ ирсол шуд. Муовин 13 000 сомонӣ гирифтагиаст. Аввал барои як ҳуҷҷат тартиб надода, ба суд пешниҳод накарданд, 4000 сомонӣ як бечора гирифтааст, омадааст, арз навиштааст. Боздошти кормандони маҳбасҳо дар Тоҷикистон бо ҷурми гирифтани пора дар ҳолест, ки дар пайи ошӯб дар маҳбаси рақами 3 шаҳри Хуҷанд дар 2 соли пеш вуҷуди фасод дар ин муассисаҳои ислоҳӣ расонаӣ шуд. Он вақт бархе аз расонаҳо бо такя ба шаҳодати волидони наздикони зиндониҳо гуфтанд, ки дар ин зиндон муомилаву муқаррароти ғайриқонунӣ вуҷуд дорад ва бисёр масъалаҳои зиндонҳо бар асоси фасоду пора ҳал мешавад. Райҳона чанд моҳи пеш бар асоси қонуни авф аз зиндон раҳо шуд. Ин адвокати собиқ дар рӯзҳои аввали аз зиндон озод шуданаш дар охирҳои моҳи декабри соли гузашта дар як суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфта буд, доштани маблағ дар маҳбас барои зиндониҳо нақши муҳим дорад. Маҳбас пул дошта бошӣ, адои ҷазот хуб мегзарад. Пул надошта бошӣ, адои ҷазот безӣ. Иддаое ки масъулини зиндонҳо рад мекунанд. Дар гузашта низ шикояти маҳбусон дар мавриди фасоду пора ва ҳал шудани мушкилашон бо пул дар дохили зиндонҳо расонаӣ шуда буд. Он замон масъулини идораи зиндонҳои Тоҷикистон гуфта буд, 100% аз байн бурдани коррупсия имкон надорад, вале ҳама шикоятҳоро дар ин замина ҷиддӣ мегиранд. Дар оҷонсии зидди фасод ҳамчунин гуфтанд, ки дар пайи татбиқи қонуни афв ягон ҳолати фасодро ошкор накарданд. Бар асоси қонуни авф, ки моҳи октябри соли гузашта ба иҷро даромад, ҳазорҳо нафар аз зиндон озод шуданд. Мансурҷон Умаров, сардори раёсати иҷрои ҷазои ҷиноии Тоҷикистон, дар гузашта зимни як суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфта буд, ин вазъ зери назари ҷиддии онҳо қарор дорад. Корҳои фаҳмондадае дар байни маҳбусон, дар байни хештаворони маҳбусон рафта истодааст. Якҷоя бо кормандони прокуратура, прокуратураи генералӣ, вазорати корҳои дохилӣ, кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар самти мубориза бар зидди коррупсия мо корҳои профилактикӣ бурда истодаем ва то имрӯза бурда истодаем. Баъзе мунтақидон мегӯянд, ки роҳҳои аз байн бурдани шиканҷаву фасод дар зиндонҳо вуҷуд дорад, агар аз тарафи масъулони сарраёсати маҳбасҳо ва додситонии назорати зиндонҳо ин масъала таҳти назорати ҷиддӣ қарор дода шавад. Сарвинози Рӯҳулло гузориш медод. Оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон мегӯяд, сардори раёсати кишоварзии ноҳияи Рӯдакиро боздошт карданд. Ба қавли ин ниҳод, ин мансабдор мехост 2 гектар заминро бар ивази 90 000 доллар фурӯшад. Заминфурӯшии мақомоти маҳаллӣ як мояи асосии шикояти мардум дар Тоҷикистон ба шумор меравад. Аксарият мегӯянд, нафаре соҳиби замин мешавад, ки ришва медиҳад. Ин мавзӯъро дар вилояти Хатлон хабарнигори мо Маҳмудҷони Раҳматзода таҳқиқ кардааст. Гузориши ӯро дар тақдими Шодмони Ятим мебинем. Марҳабо Саидова 8 сол боз дар навбати гирифтани замин барои сохтани манзили зист аст. Ин муаллимаи собиқадор мегӯяд, ҳамчун эҳтиёҷманди замин сабти ном шудааст, вале ношаффоф будани тақсимоти замин ӯро нигарон кардааст. Муроҷиат мекунем, ина ваъда мекунанд, фақат ваъдаи холӣ, ваъдаи холӣ. Хай ваъда, ваъда 1 сол, 2 сол, 5 сол бошад, 2012, 2020 шид. Ин муаллима яке аз садҳо нафари муҳтоҷ ба замин аст, ки ба сохторҳои мақомот муроҷиат кардааст. Тибқи хабарҳои расмӣ, беш аз 80% арзу шикоятҳои расида ба мақомот вобаста ба тақсимоти замин будааст. Таҳлилгарон мегӯянд, ки дар тақсимоти замин чӣ барои манзили зист ва чӣ хоҷагиҳои деҳқонӣ мушкил дида мешавад, ки гоҳҳо вуҷуди ришваситониро ба миён меорад. Додситони вилояти Хатлон ҳам қонуншикании вобаста ба замин дар Хатлонро мавзӯи доғ ва нигаронкунанда хонд. Дар ин замина дар як сол дар ин вилоят беш аз 1400 нафар ба ҷавобгарии маъмуриву интизомӣ кашида шудаанд. 310 парвандаи ҷиноятӣ оғоз шудааст. 72 парвандаи ҷиноятӣ нисбати шахсони мансабдор ва хизматчиёни давлатӣ, аз ҷумла 22 парвандаи ҷиноятӣ нисбати раисони ҷамоатҳои шаҳраки деҳот ва кормандони онҳо, 13 парвандаи ҷиноятӣ нисбати кормандони кумитаи идораи замин ва корхонаи давлатии фаръӣ ба қадгирии молу мулки ғайриманқул, 29 парвандаи ҷиноятӣ нисбати роҳбарони хоҷагиҳо ва боқимонда 8 парвандаи ҷиноятӣ нисбати дигар роҳбарони ташкилоту муассисаҳо оғоз карда шудааст. Оҷонсии мубориза бар зидди коррупсия дар Хатлон гуфт, ки дар соли гузашта 128 ҳолати ришваситонӣ вобаста ба замин ошкор шудааст, ки қаллобӣ ва гирифтани пора низ ҳастанд. Аҳолии Тоҷикистон, ки бо суръат афзоиш меёбад, мушкили дастрасии замин ҳамоно доғ боқӣ мемонад. Соли гузашта беш аз 3000 гектар заминҳо, ки ғайриқонунӣ сохтумон шуда ё истифода шудааст, ба ҳолати пешина баргардонда шудааст. Ин ҳолат сафи онҳоеро, ки аз ношаффоф будани тақсимоти замин шикоят мекунанд, афзудааст. Бинандагони азиз, то ин дақиқаҳои барнома мо дар бораи овардани донишҷӯёни тоҷик аз Чин ва муҷозоти фасодкорон дар ниҳодҳои мухталифи Тоҷикистону шикояти сокинон аз хариду фурӯши замин гузориш додем. Баъди як огаҳӣ мебинем, ки чаро Ӯзбекистон аз донишҷӯёнаш дар Тоҷикистон даъват дорад, ки таҳсилашонро дар ватан идома бидиҳанд. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Донишҷӯёни ӯзбекистонӣ баъди як даъвати президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба таври гурӯҳӣ Тоҷикистонро тарк мекунанд. Агар онҳо то охири ҳамин ҳафта ба ватан баргарданд, соҳиби имтиёз мешаванд. Яъне бидуни супоридани имтиҳон имкон доранд, ки таҳсилашонро дар макотиби олии Ӯзбекистон идома бидиҳанд. Чуну чароро аз Амриддин Олимов мешунавем. Ин анбӯҳи донишҷӯёни ӯзбекистонӣ чанд рӯз боз пушти тирезаҳои донишгоҳи омӯзгорӣ аз субҳ то шом интизори гирифтани ҳуҷҷатҳои худ ҳастанд. Ҷомадонҳояшон аллакай омода аст ва пушти дари донишгоҳ таксиҳои самти Ӯзбекистон онҳоро интизор аст. Бекзод 5 рӯз боз талоши гирифтани ҳуҷҷатҳояшро дорад. Аммо Ӯзбекистон студентро перевод карданд. Гирифтанда. 14 баъд моҳанда поз намешад. Баъди 15 срок додагӣ, ҳозир очад бисёр урода одамам кам кор кардааст. Мисли Бекзод ҳудуди 2500 ҷавони ӯзбекистонӣ тасмими тарки донишгоҳҳои Тоҷикистонро кардаанд. Мақомоти Ӯзбекистон бо пешниҳоди имтиёзҳо дар таҳсил аз шаҳрвандонаш хостааст барои идомаи таҳсил ба ватан баргарданд. 3 рӯз иштигоям ҳастай. Як ҳафтаам истодигоҳ ҳастай. Ман дина омда будам. Дина боза нест. Ман дина боза ман нам факултет мехондед инҷи? Биология, химия факултет. Раҳбарияти донишгоҳи омӯзгорӣ гурӯҳ гурӯҳ рафтани донишҷӯёни ӯзбекро аз Тоҷикистон мухолифи қоидаҳои таълимӣ медонанд. Асосан интиқоли донишҷӯёни курси якум аз як муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ба муассисаи таҳсилоти олии касбӣ танҳо баъди анҷоми курси якум амалӣ карда мешавад ва ин талабот ҳам ба донишҷӯёни хориҷи кишвар ҳам тааллуқ дорад. Даъвати Ӯзбекистон аз донишҷӯёнаш дар ҳолест, ки таи 2 соли ахир шаҳрвандони ин кишвар гурӯҳ гурӯҳ ба донишгоҳҳои Тоҷикистон дохил мешуданд ва сабабашро ҳам низоми содаи дохилшавӣ ва маблағи ками шартнома мегуфтанд. Зоҳиран дар байни донишҷӯёне, ки Тоҷикистонро тарк мекунанд, нафароне ҳам ҳастанд, ки чандон майли идомаи таҳсил дар кишварашонро надоранд. Ман мехоҳам, ки ҳамеша курси дуюм мехонам, мехоҳам, ки ҳамеша дарс ва 5 сол дар ҳамеша таҳсилим давом диҳам. Яке аз сабабе, ки ҳар ду давлат қарор баровардагист, мо дӯст перевод гиретон, хоҳиши худтон перевод гиретон мекунед. Лекин ман боз мехоҳам, ки омада ҳамеша хонам. Лекин ҳамин рӯз омадам, агар документҳоро мебарам, лекин боз мехоҳам омада ҳамеша хонда, ҳамеша таҳсил бикунам. Зимнан соли гузашта дар Ӯзбекистон аз 750 000 довталаб танҳо бештар аз 8%-аш донишҷӯ шудаанд. Дар миёни кишварҳои пасошӯравӣ Ӯзбекистон аз лиҳози фарогирии шаҳрвандонаш ба таҳсилоти олӣ мақоми охирро касб мекунад. Бо ин ҳама садҳо нафар донишҷӯе, ки аз Тоҷикистон мераванд, ҳанӯз дақиқ намедонанд, ки дар кишварашон бо чӣ шароит ва дар кадом риштаву донишгоҳ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. Бархе ҳам мегӯянд, эҳтимол дубора бархоҳанд гашт. Амриддин Олимов, Искандари Фирӯз, Радиои Озодӣ, Душанбе. Ва додгоҳи ноҳияи Черемуш, ки як блогери тоҷикро барои сабти пранк ва ё саҳнаи шӯхиомези коронавирус дар метрои Москав ҳабс кард. Хабаргузории Интерфакс рӯзи 10 феврал навишт, ки Кароматлу Ҷабборов ба авбошӣ муттаҳам аст ва то 8 март дар боздошт мемонад. Бо ин хабар барномаи имрӯзро хулоса мекунем. Ташаккур аз якояки шумо барои ҳамроҳӣ. То мулоқоти навбатӣ, бинандагони азиз, шумо метавонед хабарҳои тозаро аз вебсайти Радиои Озодӣ бихонед. Гузоришҳои рӯз чун ҳамеша дар Озодӣ видео канали махсуси мо дар Ютуб гузошта мешавад. Фаромӯш накунед, ман субҳи фардо шуморо дар навиди бомдодӣ мунтазир мемонам. То субҳи фардо Худо нигаҳ дорад. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.